тамошобинони азиз нигоҳ кунен, ҳамқа шарфакои фасони тобистона омада. Ина органзои оригинал борои новинка дар Халифа шоп. Марҳамат, дона мегирен, оптовӣ мегирен, беҳад вариантҳои хушрӯ омадага. Дига цветошам ҳозима шумода якта ба якта нишон метим. Ира цветкои ҳамияя? Ира бинен, ва ира бинен, ҳам сабукакай, ҳам сардам ха хушрӯ меиста. Духтаро намеафта ай сар. Аҷоиб. Ина бори Дубай. Нархи донаш чанд смайра? Нархи дона 160, оптовӣ 95. Ина диден духтарако, 160 сомон дона дай, 95 сомон оптовия. Духтаро бурд мекунен, кассе савдо шуданен, мисол барои фурӯш гирифтанен, беҳтарин вариантҳоиро бинен. Шарфои 160 мара шумо аз Халифа шоп дубайский оригинала метонен ҳамагӣ 95 сомонда харидорӣ кунен. ҳам дона ҳам оптовӣ ҳаст. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ум 4-ум дарвоза, 109-ум мағоза. Ряди магазинои шишагии духтаро ҳатман биёен. Омада наметонен бинависен, доставкатон мекунам. Қариб 25 намуд дореда, 25 расветка қариб омадагай. Ира бинен, ишаишта фасон. Чи расветкай дар кораитона? Ҳатман ва ина сиюшам бидадиден. Омада аз Халифа шоп харидорӣ кунен. Ина духтаро шарфои топовие ки бисёриё мепурсанд. Марамат кори дастӣ, поёншонам хе парпарак, ҳам қацветош хушрӯ. Марамат Халифа шоп да бори навшон омадагай. Корои дастиша бинен чихи калони хушрӯай. Нархошон 130 сомон оптовишай. Мана марамат донада чанд сомон? 180 сомон донада. Тоза Дубай. Бренди Халифа шоп. Марамат каседа дар корай. ҳатман биёен. омада натонен нависен, доставкатон мекунам. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ум 4-ум дарвоза, 108-ум 109-ум магазин. Иям чихе хушрӯ. Ичам пулай? Дона 130 сомон, оптовӣ 85 сомон. Ина оптовӣ 85 сомон. Ай вишивка дорай духтаро. Саб букаки тобистона Дубай. Мана диден духтаро 85 сомон оптовиш. Ина духтаро расветкош беҳад бисёрай. Кадомеш дар корай. Марамат рақамашон ҳаст, муроҷиат кунен. Бо расмоша мепартен, интихоб кунен, доставка доран. Алам хеле шарфои хушрӯ омадай духтарако. Саб букаки гафрияна беҳад хушрӯ. Расветкош абинен, қа расветкош бисёрай духтаро. Ҳамаш фасонай охи нигоҳ кунен. Бори Дубай. Марҳамат расветкош ишаишда хушрӯ. Нархиш боша духтаро донада 80 сомонай. Оптовиш бо арзонай духтаро. Рақамашон ҳаст. Марҳамат муроҷиат кунен. Оптовӣ мегирен, дона мегирен. Дар равакак шумода доставка мекунан. Ё ки биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ум 4-ум дарвоза. Ряди магазинои шишагӣ, 108 магазин. Магазини Халифа шоп. 108-ум 109-ум магазин мешава. Хулас духтаро ба нигоҳ кунен. Ина моделако корои дастиша нишон додем ку. Ина марҳамат парпарако аднатон нишомадай. Диден ино кори дастӣ надоранд. И материалш тоза Дубай беҳад хушрӯ расветкоша бинен бо чихи фасонай. Донада чанд смаи? Донада 80 сомон. Донада 80 сомон. Оптовиш чи? 50 сомон. Оптовиш 50 сомон. Мана марама духтаро интихоб кунен, дарав доставкатон мекунам. Ина духтарако бо хоҳиши зиёди муштариё боз ҳам амбрео омадай. Нигоҳ кунен и амбреои фасона охи. ҳам қарасветкош бо хушрӯай. Ина марамат каседа дар корай. ҳатман Халифа шоп биёен духтаро успет кунен. Донада чанд смай? Донада 140 сомон, оптовӣ 85 сомон. Диден духтаро дона 140 сомон, оптовӣ 85 сомон. Марҳамат барои савдо мегирен, барои мисол хитон мегирен. Ина нархои беҳтарин. Ина миё ҳамаш расветкошан. Ден чихи хушрӯай. Интихоб хеле зиёд омадагай. Успет кунен духтаро. Моли Дубай, тоза Дубай, бренди Халифа шоп, амбреи новинка. Нархиш 85 сомон оптовиш. Дона 140 сомона. Ана баъд амбре бо медонед дождикшам омада. Ина кушодагиша биненда чихи хушрӯ. Мана марамат иям ами нархай. Иям 85 сомон духтаро донада, оптовида донада 140 сомон. Ина цветошам ҳаст, материалошта гап нест. Мана иям амбреай кальцо. Хушрӯ будай кальцо. Вайра бинен охи духтарако чихи хушрӯай. Қариб 25-30 расветка омадай бовар мекунен духтаро. Ина ҳамаи ҳами амбреай. Нархиш чандай?
нархиш дона 140 оптови 85. ишам ҳамин нарх духтаро оптови 85 сомон дона 140 сомон. Инам ҷада чи намуд шарфе ки дидестен ку духтаро ҳамаш моли Дубай. Ина нигоҳ кунед шарф румол ҳар он чизе ки мегирен нархҳои шок кати метонен омада аз Халифа шоп харидорӣ кунен. Лекин агар омада натонен духтаро доставка ҳамаи ҷо доранд. Рақамошон ҳаст. Ина миги бигирен дарав зангшон бизанен доставкатон мекунанд. Ёки биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза 108-ум 109-ум магазин. марҳамат духтарако. Духтарако қисми дӯстдоштаи мо шумо нигоҳ кунед раз продажа дар Халифа шоп. марҳамат нигоҳ кунед да духтаро инами шарф румолои фасоне ки дидестен ку ҳамаш аксия рафтестай нархошон бовар мекунанд 60 сомон шудагай. ҳозир сезони ҳамино омад мана сабу какаям қохша бой принтоша бинен гилоша бинен охи чихо хушручан 60 сомон кадомеша мегирен духтаракои азиз ира бинен ҳама 60 сомони шудагай. марамад инаи моделоям ҳар он моделе ки дидестен нархош 60 сомон. и шарфоям инаи шарфоям ҳамаш яса чансма шарфояй духтаро ҳамиёшаму ва ёрам бинен духтаро чихо хушру ҳамаш хулас 60 сомон шудагай. айсобе ки кам мондагай духтаро беҳад дона ки мондагай инами яса чансма шарфояй румолоям ҳаму яса 40-150 сма румолай ҳамаша 60 сомонӣ кардагиян. мана моли Дубай духтарако рақамошон ҳаст. бинависен инаи вишифкадоро румолора бинен чихо хушру бинависен дар ва как доставкатон мекунанд. инаи румолои вай ҳастай ку комбахти духтаро гулои фасон бисёр дора чоркунҷаи хушрӯй ҳастанд ки иёям ҳаму яса чансма румолаан ҳозир 60 сомон кардагиян Халифа шопда. марамат биёен бозори Корвон тарафи пажаркаяна байни 3-ум 4-ум дарвоза 108-ум магазин 108-109 магазин Халифа шоп. рақамашон ҳаст. барои маълумоти бештар марамад муроҷиат кунен. духтарако нигоҳ кунен барои модаротона барои хитона я намуд румолои фасони Дубай омадай Халифа шопда ҳозир сезони ҳамино акл омад. беҳад бовар кунен хушручан. мана марҳамат ира бинен айсар намеафтам қо хушруан чоркунҷаян. мана як тараф сангча дори як тарафи дигараш боша бе сангча беҳад хушру ира принтоша бинен охи гилоша бинен духтаро беҳтаринан моделои 2025 ира бинен и металлика бинен охи чихо хушру нархошон медонен 120 сомонай донада оптови боша инаи модарода бо хушру нархи оптовиш 80 сомон будай оптовиш як борак ира бинен охи чихе модаракода зебандаяй хушруай. марҳамат ина дар кортон боша барои савдо барои мисол туҳфа барои хитон беҳтарин вариант дар Халифа шоп омадагай. успед кунен ки тамом нашава. иҷада бисёрай духтарако нигоҳ кунен да чихо бисёрай моделакушон. марамат биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза ира бинен 16 хушру 108 магазин 108-109 магазин Халифа шоп. рақамошон ҳаст. ина дона мегирен оптови мегирен иҷада бисёртар оптовико катиё кор мекунанд. нигоҳ кунед барое ки баёшон нархошон дастрасай бад ассортиментшон хеле ва хеле зиёдай. марамат нависен бо ҳамроҳи хучон ҳамсӯҳбат шавен.